ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамаги сиҳату саломат ҳастед. онҳое ки нав ба канали мо пайваст шуданд, ҳамаатонро хуш омадед мегӯям. ташаккур барои дастгириятон. занҳои азиз, шуморо ба кор ба ширкати Атомӣ даъват менамоям. ширкате ки харидҳои ҳармоҳа надорад. Атомӣ ширкати кореягӣ буда дорои маҳсулотҳои хубу аълост. монанди хемохем, спирулина ва ғайраҳо дар тамоми ҷаҳон эътироф гардидааст. хоҳиши кор кардан дошта бошед, ба рақамҳои рӯи экран нависед. ин рақамҳои телефонии ман аст духтаро. ба командаи ман марҳамат, якҷоя кор ва фаъолият мекунем. инҷо бошад духтарони азиз, келинаки ман рулет омода карда истодааст аз ҷигари мурғ. ман бошад ҳамроҳи шумо суҳбат мекунам дар бораи кори Атомӣ, барои шумо маълумоти пурра медиҳам. барои кор дар ширкати Атомӣ, онҳое ки аз Тоҷикистон номнавис шуданӣ ҳастанд, марҳамат духтаро, натарсида биёед, ҳамкорӣ мекунем барои он ки иҷозатномаи гирифтагӣ аллакай ва ба наздикӣ дар Тоҷикистон ҳам кушода мешавад. ва боз духтаро, саволҳои зиёд мешавад оиди пособияи кӯдако, яъне вақте ки ба Атомӣ номнавис мешавед, ба пособияи кӯдак зарар мебиёрад ё не. ҳозир ҳаминам аз шумо ва ба ҳамин равшанӣ меорам, мефаҳмонам ҳамашаш. вақте ки дар Атомӣ номнавис мешавед, ҳатман шиносномаи русӣ бошад. агар иннни шуморо ҳам мепурсанд. барои чӣ мепурсанд? бисёриҳо метарсанд ки агар иннро пурсанд, значит барои мо ИП мекушоянд. не духтарони азиз, ИП он вақте мекушоед ки вақте ки шумо дар Атомӣ кор ва фаъолият мекунед, маошатон зиёда аз 500 000 шавад, баъд шумо ИП кушода метавонед кор ва фаъолият кунед. то он вақт шумо метавонед самозанятост оформид карда, баъдан маошатона гиред. инҷо савол мебурояд ки барои чӣ агар самозанятости кор кардан шавад, барои чӣ иннн мепурсанд? иннн барои чӣ мепурсанд? барои он ки шартҳои компания ана ҳамин аст ки шаҳрвандони Русияро бо инннашон номнавис кунанд. яъне духтарони азиз, вақте ки шумо дар Атомӣ номнавис мешавед, барои шумо яку якбора ИП ягон кас намекушояд. ИП шумо он вақт мекушоед ки маошатон зиёда аз 500 000 шавад. вақте ки фикр мекунам ки вақте ки аз 500 000 зиёд маош мегиред, барои шумо пособияам дар кор намешавад. ҳамин хел не? барои ҳамин занҳои азиз, занҳои хонашин, марҳамат ба командаи ман. инҷо боша рецептамонро давом медиҳем. соҷида ҷигара тоза шушт, блендер кати майда кард ва камтарак орд илова кард. рости гап, рецепта пропорсияҳоша ман намедонам. ҳамин хел наглас ҳозир барои шумо гуфта истодам. орд илова кард, 2 дона тухм илова кард. инҷо тақрибан 2 кило ҷигар буд. намак илова мекунад, мурҷ илова мекунад ва дар духовка мепазад. листа равған мекунад ва ҳамин хел мерезад ва дар муддати 20-25 дақиқа дар духовка мепазад. баъд анами хел трубочка карда мепечонад ва анами хел рулетҳои зебои бо лаззат тайёр мешавад. از دوست دیده آزار و از شحنه خاطر افگار، دور از دیار و از یار. ана духтаро, чӣ хеле ки мебинед беҳад зебо шуд. ҳаматона худованд ҳамин хел келини нағз барасонад. духтаро, инҷо бошад барои полдник булочка омода кардем. начинкаш варёни сгушонка кати шуд. инҷо як листаш тайёр шуд. инҷо бошад дуюм листа аллакай бачаҳо хӯрданд. беҳад болаззат шуд ба фикрам. один возьми, отломи, покажем. отломи. ана тамошобино. рехтагӣ не лист ба ҳамин хел аҷоиб омад ки ягон рӯз
прямой эфир мекунам духтаро ва ҳамин булочкаи рецепташ кати тайёр мекунем якҷоя шумо кати суҳбат карда. духтаро гулоя кашол кардем, лекин тобистон имсол беҳад дер омада истодааст. ина бинед ҳаво ҳар рӯз ё шамол ё борон. ана пиёнҳои ман духтарои азиз шукуфтааст. духтаро имрӯз боз оши алоби. ҳавое бинед чӣ хел тира шуда омасодааст, борони сахт меборад ба фикрам. дег сиёҳ духтаро, ин дег худаш амихел гуфти гапо ки враждённе амихел сиёҳ буд. ин аз рӯи чирк не. аз вал бирис заказ карда будам амихел сиёҳ чӯяни. имрӯз рӯзи шанбе аст. ба ҳамин хотир тасмим гирифтем ки оши алоби омода мекунем. ҳама имрӯз дар хона. духтаро борона бинед. оштона ин тараф гирифтам. гардондам ин тарафа барои борон начакидан. духтаро оба рехтам. рости гап ҳамихел борон сахт ки бояд камтар сабзи бозурда буд, лекин оба баласта рехтам. оши ҳақиқии тоҷикӣ мешавад. казикати думбакати духтаро бисмиллоҳ гуфта акнун биринҷа меандозем. чихеле ки ман пештар гуфтагӣ будам, ман вай кати пакетка духтаро пакеткати дам медохтам. як кас навиштан ки ин зарар дорад. барои ҳамин акнун ҳамин хел тағорати дам мекардам. Сейчас там еще один красивый будет. А тут он эти распущены? Скажи. инҷо духтаро ҳамроҳи Настинка пиёнҳои агарота кандем ва анамихел дар дохили ваза мондем. барои худамо приятне мешавад. ба гуфти русоки глаз радует. духтаро мумкин бароятон шавқовар мешавад ки кӯчоти ҳамин гула аз куҷо гирифтагӣ ҳастам. 2 сол пеш аз бозор харидорӣ кардагӣ будам. майда як буд, ана ҳамихел калон шуд. ана духтаро алафҳои лӯбиёи тоза кардем имрӯз ва ниҳоят. инҷа зелен буд, зеленое дар вида гирифтем. инҷо бо свежиша коридем. ана ин аллакай буромада истодааст, зелени навбатӣ. ҳозир шумова садбаргома нишон метиҳам. майдача садбарг, гулчаҳои садбарг. ина духтаро ҳамин садбарге ки Россиява мерояд, ана ҳамин хелаш будааст, ҳамин сорташ будааст. майда як гули зардак кардагӣ. майда мо ина розовый гуфта харидорӣ кардагӣ будем. хай гулаш ҳамин хел зард будааст, ҳеҷ гап не. дуюмаш бошад ин хел розовый. ҳозир нишон метиҳам. аҷоиб бод. инам алафош имрӯз тоза кардем. як ҳафта боз борон буд, агарот баромадан намешуд. ҳозир боз нишон метиҳам. инашам зард будааст духтаро. инам зард будааст. инашам зард будааст духтарако. сеюмашам зард будааст. ман фикр кардам ки ин розовый. хай ҳеҷ гап не. ана ин бошад духтаро пиён. пиёное бинед.
аҷоиб буд светаш. қатор пиён вақти соли гузашт 2 сол пеш ина кӯчоташа оварда кори деги будем. Майдача буд. Ана инаш бошад гули папоротник мегӯянд, намедонам тоҷикикати чӣ мешавад. ҳоли як Google перевода мебинам чӣ мешавад тоҷикикати. ана ин помидоро ҳозир алафинҷаам тоза мекунем. Ами хел дилам як хурсанд мешавад вақте ки агарота тамошо мекунам, духтаро гулоя тамошо мекунам. баъд як савол буд оиди ҳамин питония чӣ хел нигоҳубӣ мекунед. гуфта як хоҳар навиштанд нигоҳубинаш беҳад осон духтаро. вақте ҳамин гаршочек бикоридан ба камтарак вай илова мекунем удобрение тамом дига ягон чуния ҳамин хел мекорем мешукуфад. баъзе вақт модарам тобистон ба қайчӣ мекунанд тухмаша мегиранд, лекин бисёр вақт аз бозор просто ҳамин кӯчоташа харидорӣ мекунем. инҷа бошад ҳамин хел кардем. унҷа ва гул мекорем, гулои вай тирамоҳӣ. инҷа бошад, инҷа хоначаи ҳайвонотҳо. ина ҳамин хел кардем. инҷа ва гул коридагӣ будем, набуромад гул. ин бошад селдирей духтаро. селдирей бинед. инам алафи фоидаовар монанди петрушка, лекин бӯи як специфически бӯи як аҷоиб дорад. вақте ки хӯрок ба илова мекунам намехӯрад. ана ин алаф баромада, ҳозир алафаша мекунам. ин бошад лӯбиёи сурхи Тоҷикистон. ина ҳамин духтаро агарочаи майдае ки ман